ассалому алайкум тамошобинони азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Тоҳир Зокирзода ҷаласаи навбатии иҷлосияи сеюми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати шашум баргузор гардид. Вакилон дар иҷлосия лоиҳаи қонунҳои конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба Қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Студии конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба Қонуни конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Судҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи Қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи истифодаи энергияи атомӣ, оид ба ворид намудани тағйир ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, оид ба ворид намудани тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ветеранҳо ва лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи стандартҳои иҷтимоии давлатиро мавриди баррасӣ қарор доданд. масъалаҳои мазкурро масъулини соҳа, президенти Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон Раҳими Фарҳод, муовини якуми вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳсинзода Ғафур ва вакилони Маҷлиси намояндагон муаррифӣ намуда, дар интиҳо вобаста ба ҳар кадоми онҳо қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. имрӯз дар шаҳри Душанбе ҷаласаи хадамоти махсуси Эрон, Қазоқистон, Чин, Покистон, Русия, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон баргузор шуд. ҷонибҳо вазъи мураккаби Афғонистонро ки он ҷо амалҳои террористӣ ва дигар амалҳои хушунатомез идома доранд ва боиси қурбонии зиёди одамон мешаванд зикр намуданд. дар робита ба мураккабии равандҳои дар кишвар рух дода, тамоюли ҷалби намояндагони ҷавонони миллатҳои гуногун ба созмонҳои байналмилалии террористӣ ба назар мерасад. созмонҳои байналмилалии террористӣ барои мавҷудияти давлатдорӣ дар Афғонистон хатар эҷод мекунанд. иштирокдорони ҷаласа аҳамият ва зарурати ташкили ҳукумати фарогиро бо назардошти манфиатҳои ҳамаи гурӯҳҳои этникӣ, иҷтимоӣ ва конфессионалӣ зикр карданд. қарор шуд ки бо мақсади ба эътидол даровардани вазъияти Афғонистон, имконияти ташкилоти байналмилалие ки иштирокчиёни ҷаласа узви онҳо мебошанд, истифода бурда шавад. иштирокдорони ҷаласа аз созмонҳои байналмилалӣ ва давлатҳои манфиатдор даъват карданд ки дар ҳалли мушкилоти Афғонистон равиши ягона таҳия намоянд. кӯшишҳоеро ки баҳри барқарорсозии тартиботи ҳуқуқӣ дар ин кишвар, таъсиси ҳукумати фарогир, пешгирии шиддати минбаъдаи хушунат ва муборизаи якҷоя бар зидди терроризми байналмилалӣ равона гардиданд, дастгирӣ намоянд. имрӯз вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин, вазири корҳои хориҷӣ ва савдои Маҷористон Петер Сиярторо ба ҳузур пазируфтанд. ҷонибҳо зимни мулоқот мавзӯъҳои мубрами дуҷониба, минтақавӣ ва ҳамкорӣ дар қолабҳои бисёрҷонибаро баррасӣ намуданд. ҳамсуҳбатон нақши абзорҳои мавҷудаи муносибатҳои дуҷониба, аз ҷумла комиссияи муштараки байни ҳукуматии Тоҷикистону Маҷористон оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва машваратҳои сиёсӣ байни вазоратҳои корҳои хориҷиро дар тавсеяу таҳкими ҳамкориҳои гуногунҷанбаи ду кишвар муҳим арзёбӣ карданд. дар рафти мулоқот ба масъалаҳои амнияти минтақавӣ, вазъи мураккабу пурпечутоби Афғонистон ва мубориза бар зидди таҳдидҳои муосир таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. дар интиҳо вазирон лоиҳаи ёддошти тафоҳум оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи такмили ихтисоси кормандони хизмати дипломатӣ байни вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорати корҳои хориҷӣ ва савдои Маҷористонро ба имзо расониданд. мавзӯи дигар: дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба ифтихори 30-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи 5 ва соҳибкорони ватандӯсту маърифатпарвари он ба бунёди муассисаҳои таълимӣ, симхонаҳои иловагӣ, аз навсозии биноҳои таълимӣ фарсудагардида ва таъмири капиталии онҳо таваҷҷӯҳи махсус дода, то оғози соли нави хониш як қатор симхонаҳои иловагӣ ба истифода спорида шуд. айни ҳол низ дар даҳҳо муассисаи дигари ноҳия чунин тадбирҳо ҷараён дорад. ҳамкорони мо дар ин аз ноҳияи 5 гузориш медиҳанд. муассисаи таълимии рақами 42 дар ҷамоати деҳоти меҳвари ноҳияи 5 ҷойгир аст. ин муассисаи таълимӣ то соли 2020 хонандагонро то синфи 4 қабул мекард. хонандагони синфҳои болоӣ бошад, роҳҳои зиёдро тай намуда ба деҳаҳои дигар барои идомаи таҳсил мерафтанд. шуруъ аз аввали соли таҳсили 2020-2021 хонандагони ин муассиса ба деҳаҳои атроф намераванд, зеро бо дастгирии соҳибкорони ҳиматбаланд ва бо ҳашари дастаҷамъонаи падару модарони ин деҳа дар паҳлӯи муассиса 8 симхонаи иловагӣ бо тамоми шароитҳои лозимӣ сохтаву мавриди истифодабарӣ қарор дода шуд. имрӯзҳо хонандагон бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда дар симхонаҳои
шуду бар ҳаво таълим мегиранд. тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ дар муассисаи таълимии рақами 36 ноҳия низ вусъати тоза дорад. аз сабаби оне ки бинои собиқи муассиса ба шароити рӯзафзуни таълиму тадриси хонандагон мутобиқ набуд, соли равон шахсони хайрхоҳ ва мардуми деҳа барои фарзандони худу ҳамдиягон симхонаҳои иловагиро бо тарҳи муосир бунёд намуда мавриди истифодабарӣ қарор доданд. имрӯзҳо бошад дар шафоати ин бино аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон бунёди 5 симхонаи иловагии дигар низ ҷараён дорад ки дар рӯзҳои наздик дари худро барои хонандагон боз хоҳад кард. 4 симхона аз ҳисоби мардуми деҳа шахсони эҳсонкору саховатпеша ба муносибати 30-солаги ҷашни истиқлолият ҳам гӯем сохта ба истифода дода шудаанд ки барои 80 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. пештар норасоии ҷойи нишаст барои хонандагон дар муассиса буд. баъд аз оне ки 4 симхонаро сохта ба истифода доданд, ҳамин норасоӣ гӯем камтар шудааст ва боз ин 5 симхона ки ба истифода дода шавад, пурра хонандагон ба ҷойи нишаст таъмин мешаванд. бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 ноҳия ки ҳанӯз солҳои 80-уми асри гузашта бунёд гардида буд, имрӯзҳо бо зиёд шудани теъдоди хонандагон норасоии ҷойи нишаст ба миён омад. ба ин хотир бо тариқи ҳашар аз ҷониби кумитаи падару модарон дар назди муассиса сохтмони 6 симхонаи иловагӣ бо маром идома дорад. ба ифтихори 30-солагии истиқлолият, яъне ки падар модар тасмим гирифтанд ки ҳамин 6 синфхонара барои хонандагон, барои фарзанди худашон сохта ба истифода буданд. 120 хонанда ҷойгир мешаванд. дар ноҳияи 5 вилояти Хатлон беш аз 50 муассисаи таълимӣ мавҷуд буда, дар онҳо 27 000 толибилмон таҳсил менамоянд. ба гуфти масъулини шуъбаи маорифи ноҳия, имрӯзҳо дар як қатор муассисаҳои таълимӣ корҳои ободониву бунёди симхонаҳои иловагӣ ҷараёни тоза дорад. хурсандовар аст ки анъанаи мактабсозӣ дар ноҳияи 5 як рушду такомули хосаи худро пайдо кардааст ва мардум дар ин ҷода бисёр дастгирӣ хуб карда истодаанд. ин аст ки дар чанд вақти охир сохтмони симхонаи иловагӣ 4 адад дар назди мактаби рақами 19, сохтмони 4 адад симхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти рақами 40, дар баробари ин сохтмони 6 симхонаи иловагӣ дар назди мактаби рақами 15, 4 симхонаи иловагӣ дар назди мактаби рақами 15, 4 симхонаи иловагӣ дар назди мактаби рақами 26 ва сохтмони 4 симхонаи иловагӣ дар назди мактаби рақами 36 бо иловаи толори варзишӣ ва ҳамчунин сохтмони бисёр як бинои бо ҳашамати толори варзишӣ дар назди мактаби рақами 27 бо дарозии 37 ва паҳнои 18 метр бо дастгирии кӯмаки бевоситаи мардуми ноҳияи 5 сохта ба истифода дода хоҳанд шуд. қобили зикр аст ки таи солҳои соҳибистиқлолӣ дар ҳама шаҳру навоҳии кишвар бо бунёди бинову муассисаҳои нав ва таъмини симхонаҳо бо дастгоҳу айёниятҳои таълимӣ шароити дарсомӯзии муҳассилин ба маротиб беҳтар гардида истодааст. гузориши хуршеди абдуалим Зайниддин ҳоҷиев барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи 5. айни ҳол дар аксари бахшҳои соҳаи кишоварзӣ ҷамъоварии ҳосил идома дорад. таҷлили бошукӯи ҷашни меҳргон дар Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳо нишон дод, ки барои марди деҳқон имсол соли бобарор аст. аз ҷумла ба маълумоти вазорати кишоварзии Тоҷикистон, имсол дар аксар минтақаҳои ҷумҳурӣ токзорҳо ҳосили хуб доранд. дар хоҷагиҳои шаҳри Ҳисор низ ҳамин ҳолу ҷамъоварии ангур бо маром идома дорад. тафсилот дар гузориши ҳамкорони мо. Билолиддин Алимардонов сокини ҷамоати деҳоти ба номи Мирзоризои шаҳри Ҳисор сардори корпоратсияи Баракат мебошад. дар майдони токзори дар ихтиёрдоштааш бо саҳмдорон ва иҷоракорон меҳнати софдилона мекунад. ҳосили боғи ангур ки имсол ба заҳматкашони ин хоҷагӣ муждаи даромади хубро медиҳад, роҳбари хоҷагӣ аз самари меҳнати шабонарӯзии аъзоёни хоҷагиаш медонад. ҳосил аз 1 гектар мо то 18-14 тонн аз вобаста аз боду ҳаво ҳаст ки ҳосили хуб гирӣ, боду ҳаво хуб бошад, ҳосилро хуб мегирӣ. барои ҳосили хуб гирифтан аз моҳи мард коркарди ҳамин агротехникишу химикаташу сари вақт ки иҷро кардӣ, ин ҳосили хубро мегирӣ. агар ки накардӣ, ҳосили хуб намегирӣ. 150 гектар боғи нав кардагем. нақша дорем ки дар ин хоҷагӣ сардхона
زیاده از 500 تن سردخانه کنیم برای خوجگی خودمون که محصولاتی که ما داریم ذخیره کنیم در بازارهای خودمون در بازارهای خارج کشور صادرات کنیم. هرچند نقشه به عهده گرفته یکچند خوجگی‌های پختکاری شهر حصار اجرا گشته باشد هم تا حال در صحرا پخته زیاد است و امروزها جمع‌آوری آن خوب جریان داشته حق چینش آن سری وقت تامین می‌گردد. باید گفت که زیاد شدن میدان کشت پخته در کارپوراسیون برکت شهر حصار برای پیدا شدن جای کاری موسمی برای زنان دهات مساعدت نموده است. این است که جامعه مهنتی خوجگی در سال جاری از حساب زنان خانه‌نشین زیادتر گشت. کشاورزان از باد و هوای گرمی فصل تیرماه ثمرناک استفاده برده در صحرا از پی غنچینی طلای سفید میباشند و کوشش می‌نمایند پخته را تا به کورک‌های آخرین چیده به خدمت دولت سپارند. گزارش خورشید حلیموف صاحب نور عبدالرسولوف از شهر حصار برای برنامه اطلاعاتی نوید. اقلیم قسمت جنوب و شرقی ولایت ختلان باشد برعکس بیشتر گرم است. همین است که فصل زمستان در این منطقه کم بارش، حتی بعضی سالها بی بارش و بهارش زودگذر است. بهاری زودگذر امسال نیز امکان نداد که در تل و تپه ها به قدر کافی علف روید. این حالت خوجگی های چارواپروری را وادار نمود که تیاری به زمستان را بروقتر آغاز کنند و برای بی‌تلف برآوردن چاروا از سردی های این فصل خوراکی بیشتر ذخیره نمایند. همین حالت را همکاران ما در خوجگی زادپروری برکت ناحیه خراسان مشاهده کردند. امسال هرچند برای باغداران و پختکاران سالی پرفیض عنوان میشد، اما در سمت چاروداری موسمی چندان با برار نبود، زیرا در چراگاه‌های تابستانه منطقه‌های کلاب و ناحیه‌های تابعی مرکز فصل بهار دیر دوام نکرد. از همین رو پیش از مهلت چاروداران از سفر برگشته با استفاده از باد و هوای مساعد به جمع‌آوری و ذخیره بی‌دب و خشک مشغول گردیدند. چاروا را برای سالم و فربه برآوردن ما من همین خارها را درو کردیم. حاضر میدان همین خار را درو کردیم. همین خار خصوصیتش بسیار نغز است که من همین وای دارد، مغز دارد، من همین تخم گرفتگی مغز دارد. همین مغز همین مانند جب با مال فایده دارد. حاضر درو کردیم ما این را نصیب خدا خواهد تراکتور که میدان کوفته به مالها زمستان برای زمستان تیار دیدیم. من همین وقتش نه مثال بابا بیای ما وقتش نه همین خار استفاده می‌بردم برای زمستان، برای که ما با سالها وزبین بیاید زمستان همین بهترین خوراک است. این خوجگی چاروداری برکت ناحیه خراسان امروز 311 هکتار زمینی چراگاه را صاحبی داشته در اختیار خود 200 سر گوسفند ذاتی حصاری، 30 سر چاروای کلانی شاخدار و 20 سر اسب دارد. گاوهای ما اساس گاوهای محلی بود. ما گاوهای ذاتی شویدی بقای ذاتی شویدی را آورده با گاوهای محلی دورگه کرده. حاضر من غنجینای وای چالش گرفته ایستادیم. ای آینده با ذاتش تازه شده رفتن میگیره. همین گاوا را برای هم شیرش و هم گوشتش وای هم سرشیر و هم سرگوشت برای همین ذاتی گاوا را گاوای شویدی را آورده دورگه کرده. از دوم نسل ذاتی شویدی میشد. برای همین حرکت میکنیم که ذاتی نقص کنیم. در گذشته که بارها با فرار رسیدن موسم سردی ها از حساب نارسایی خوراکی چاروا با دشواری های گوناگون روبرو گردیده بودند. امسال بروقتر از زمینهای حدودی خوجگی علف های خودروی را هرچی بیشتر گرد آورده در انبارهای کلان حجم خود حفظ و نگهداری نموده ایستادند. به خاطر به مشکلی پس سر نمودن فصل زمستان چاروداران تجربه‌دار ناحیه خراسان از راه و وسیله‌های منفعت بخش ساحوی کار گرفته تا هنوز از خوراک‌های ذخیره نموده خویش استفاده نبردند، زیرا در تل و تپه‌های خوجگی حالا هم علف‌های خودروی باقی مانده به طور شبانه روزی مال‌های خرد و کلان را به چرا میبرند. هر یک خوجگی چاروادار باید همین روزهای آفتابی را استفاده برند. روزهای آفتابی را من در روزهای آفتابی همه خاشاک جمع آوری کنند. فردا روزی خنک مثال زمستان می شود، در زمستان عذاب نکشند. مالها مثال سالم فربه از زمستان برآمدنش در کار. برای از زمستان برآمدنش امروز روزهای آفتابی را ثمرناک استفاده برده خاشاک جمع کردن در کار. ما امروز خدا به شکر من خاشاک جمع کردیم، برای زمستان تیار هستیم. نتیجه همین است که قیاس به سالهای گذشته سرشماری مالهای ذاتی محلی در این خوجگی رو به افزایش نهاده با استفاده از اصول باردارکنی صنعی مالهای خوجگی را خوش‌ذات و حجمی استحصال محصولات شیری و گوشتی را نیز مرحله به مرحله بیشتر گردانیده ایستادند. شهلای احمدخان، موسی نور محمد و حاجی زین‌الدین از ولایت ختلان.
иқлими нисбатан сарди ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатлон барои парвариши чорво ва боғдорӣ ниҳоят қулай аст. Аз ин боду ҳавои мусоид истифода бурда аксари сокинони ин ноҳияи дурдаст ҳамин ду бахши соҳаи кишоварзиро ривоҷу равнақ медиҳанд. Махсусан таваҷҷӯҳи мардум ба бунёди боғ хеле зиёд аст. иттилоъ медиҳад ҳамкори мо Хоҷа Назриев. ин себҳои сурхи хубонӣ масъули меҳнати Ниёзмат Ҷомадов сокини ноҳияи ба номи Шамсиддин Шоҳин мебошанд. амаки Ниёзмат касбаш духтурӣ аст. ба дарди ҳазорон нафар дар бандон дармон бахшидааст. баъди ба синни нафақа расидан дар баробари идомаи фаъолияти меҳнатӣ ба шуғли боғкорӣ шурӯъ кард. дар деҳаи Тӯдани деҳоти Шурообод дар ин мавзеъ боғ бунёд кард. имсол дарахтони шинонидаи ӯ 4 сола шуда ба ҳосил омаданд. ин гуна себҳои хубонӣ аз лиҳози экологӣ тозаро парвариш намуда мақсад дорад ки ҳосили онро барои кӯдакони ятим ба мактаб-интернатҳо бурда супорад. ҳама ҳамин идоатҳои ҷаноби олиро ба назар гирифтам. мо ҳам гуфтем мо ҳамчун табиб як боғи бунёд кинем ки оянда аз ҳамин ҳисоби мо бонад барои ятимон. ҳамаи ҳамин маҳсулоте ки ҳастем мо аку ҳамаи ҳамин ба ятимхонаҳо меравад. то вақте ки мо ҳастем махрм бурда месупорам. вақте ки мо ҳам ки набошем фарзандонро насиҳат мекунем ки ҳамин маҳсулотро бурда дар ҳамин ятимхонаҳо бисупорем. ин боғ фақат барои ятимоем. دیگه یگان کسی دیگه اینجا حق ندارد که مثال در همینجا میکنه. این فقط حق هموای. اگر از ما با سعی کوشش کردیم که خب همین سوایی که مثال پیشتر می افتن به زمین و وای میشوند امیو را کشته کنیم، خاک کنیم برای زمستان همو، برای کمپات کردن، برای خیلی چیز کردن با به همون یتیم خانه برده. ин боғ ки ин инсони наҷиб дар ин мавзеи сангзор бунёд намуд имрӯз бо чунин навъҳои гуногуни себ ва садҳо дарахтони дигари мевадиҳанда диққати бинандаро ба худ ҷалб менамояд. бо вуҷуди мушкилиҳо меҳнати софдилона ва заҳматҳои якчандсола имрӯз ба самар омаданд, мегӯяд Ниёзмат. аввал ҳамира мо ба миқдори 1 гектар аввал картошка кардем. картошкаи ҳамин як 20-25 тонн шид. ҳамира мо бурда дар бозор фурӯхта суми ҳамира барои задани роҳ, барои кашидани барқ, барои об кашидан сарфа кардем. аз 3 километр мо ба ҳамин замина оварда 3 километрига мо роҳ задем. Ниёзмат Ҷомадов дар қатори боғкорӣ дар ин қисми заминҳои ҳамвори тепа машғули зироаткорӣ аст. ҳар як ваҷаб заминро оқилона истифода кардааст. дар қитъаҳо сабзавотҳои гуногун киш намудааст. аз ҳосили ин зироатҳо даромади хуб ба даст оварда дар таъмини бозори истеъмолии ноҳия бо маҳсулотҳои аз ҷиҳати экологӣ тоза саҳми муносиб дорад. мувофиқи мисол супориши дастурхои ҷаноби олӣ хуб аз гурӯҳи сулҳ ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон сарфакорона ва дуруст истифода бурен замин. ана мо заминҳои ҳамвора барои зироат кардан истифода мебарем. тали теппаҳоро خب چند قدری که زحمت طلبم که باشن زحمت کشیده همین را ما باغ میکنیم. این انسان قوی اراده و ساکنان ناحیه به نام شمسدین شاهین این موفقیت خود در سمت باغکاری از استفاده ثمرناک زمین میبینند. برای عملی نمودن قرار حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت وسیع نمودن میدان باغ‌های نو تدبیرهای سریع را عملی میسازند. مردم سالهای ماضی دور میگفتند که در ناحیه شوراباد تاریخاً تیرای امروز شمسدین شاهین مثلا در موضع تیرای باغ نمی شود، درخت نمی شود. لیکن این گفته های مردم نمیدونم اساسش چی بود. اینه که امروز اثبات شده است که همون یک گپ هوا به منطق به مضمون بوده است. امروز در تمام تل و تپه های همین قسمتی تیرای ناحیه شمسدین شاهین مردم باغ بنیاد کرده است. اون معنی تمام میوه‌ای که در نام میروید با جز آن میوه‌هایی که گرمی دوستند، انگور و انجیر و انار اونها در این موضع با صفت بلند میروید. نیازمند جامدوف در پیش نقشه‌های کلان دارد و مقصد دارد که برای وسیع نمودن میدان باغ و محافظت درختان از حیوانات وحشی اطراف باغ را دیوار گرفته نیالها را در شرایط باز هم بهتر نگاهبین نماید. شوراباد را مکان سیب‌های سرخ مینامند. بوی و لذتی آن باشد تصویر ناپذیر است. گزارش خوجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه به نام شمسدین شاهین برای برنامه اطلاعاتی نوید.
бахшида ба ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон раёсати сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандӣ вазорати адлияи мамлакат дар саросари кишвар озмуни ҷумҳуриявии фарҳангию маърифатӣ беҳтарин мудир, беҳтарин котиби ҷамоат, беҳтарин ҳусни хат, беҳтарин бойгонӣ ва беҳтарин суханварро роҳандозӣ намуд. ҳадаф аз ин иқдом беҳтар кардани сатҳу сифати хизматрасонӣ дар шӯъбаҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ дониста мешавад. инак ин озмун дар шаҳри Турсунзода баргузор гардид. дар озмуни ҷумҳуриявии фарҳангию маърифатии беҳтарин мудир, беҳтарин котиби ҷамоат, беҳтарин ҳусни хат, беҳтарин бойгонӣ ва беҳтарин суханвар ки аз ҷониби бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Турсунзода ташкил ва гузаронда шуд, намояндагони раёсати сабти асноди ҳолатҳои шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва дигар корхонаву ташкилоти шаҳр иштирок намуданд. бояд гуфт ки дар ин озмун котибон ва кормандони 9 ҷамоати деҳоти шаҳри Турсунзода аз рӯи шартҳои дар боло зикр гардида ширкат варзиданд. нахуст аз ҷониби иштирокчиён ва намояндагон дар бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии шаҳри Турсунзода ба 100 нафар тифлакони навзод аз ҳисоби истиқоматкунандагони 9 ҷамоату деҳот шаҳодатномаи таваллуд ва тӯҳфаҳои моливу пулӣ супорида шуд. намояндагон зимни суханронӣ қайд намуданд ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳамчун яке аз муҳимтарин санадҳои ба танзим дарорандаи одобу ахлоқ дар ҷомеаи муосири Тоҷикистон амал менамояд. аз ин рӯ моро лозим аст ки барои рушду камоли ҳамаҷонибаи кӯдакон кӯшиш ба харҷ диҳем. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур корҳои фаҳмондадиҳӣ бурдан дар байни аҳолӣ ҷиҳати сари вақт гирифтани шаҳодатномаи таваллуд барои тифлони навзод ва мустаҳкам намудани оилаҳои ҷавон ба хешу таборӣ роҳ надодан дар байни оилаҳои ҷавонон мебошад. дар чорабинии мазкур аз ҳисоби ҷамоати деҳоти Пахтобод низ оилаҳои фаъол, оилаҳои ҷавон ва тифлони навзоде ки нав таваллуд шуданд ҳамагон иштирок намуданд. ба онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ бурда шуд ва шаҳодатномаҳои таваллуд ва шаҳодатномаи ақди никоҳ ба онҳо пешниҳод карда шуд. баъдан бо иштироки меҳмонон, намояндагони корхонаву ташкилот ва ҷамоату деҳот дар талабхонаи суруш чорабинии фарҳангӣ доир гардид. аз ҷониби намояндагон дар ин ҷо низ ба 10 нафар оилаҳои навхонадорон шаҳодатномаи ақди никоҳ ва ба оилаҳои намунавиву камбизоат тӯҳфаҳои моливу пулӣ тақдим карда шуд. намояндагон зимни баромади хеш зикр намуданд ки оиладорӣ аз эҳтирому ҳамдигарфаҳмии зану мард сарчашма мегирад ва танҳо риояи ин шартҳои зиндагӣ метавонад оиларо солим нигоҳ дошта фарзандони онҳоро дар рӯҳияи ватандӯстиву хиштаншиносӣ ба воя расонад. таъкид шуд ки имрӯз пешрафти ҷомеа низ аз оилаи солим вобастагӣ дорад. дар ин озмун аз ҷамоати деҳоти Қаратоғ ва аҳли ҷамоатчигии ҷамоат ва сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва ҷамоати деҳоти Қаратоғ оилаҳои ҷавон иштирок карданд. дар охири чорабинӣ аз ҷониби мутирибону сарондагони ҷумҳурӣ ва шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода як барномаи ҷолибу рангини консертӣ пешкаши меҳмонон гардонда шуд. иқдомҳои наҷиб ва ғамхоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба насли наврасу ҷавон аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолии кишвар баръало эҳсос гардида ба хотири рӯҳбаланд намудани наврасону ҷавонон ва бо мақсади таъмини таҳсилоти муносиби ҷавонон як қатор имтиёзҳо аз ҷумла стипендияҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ ки бо баҳои аъло таҳсил ва дар корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок менамоянд таъсис дода шудааст. боиси ифтихор аст ки аз 1 сентябри соли равон бо иқдомҳои наҷибу созандаи пешвои миллат теъдоди гирандагони стипендияи президентӣ аз 400 нафар ба 3000 нафар расонида мешавад. имрӯзҳо дар қаламрави мамлакат баҳри ноил гардидан ба унвони гирандаи стипендияи президентӣ миёни хонандагони муассисаҳои таълимӣ озмун ҷараён дорад. ҳамкорони мо мавзӯъро дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон пайгирӣ намуданд. дар литсеи тамоюли технологии шаҳри Бохтари вилояти Хатлон бо иштироки аъзоёни комиссия озмуни гирандагони стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли таҳсили 2021-2022 баргузор гардида муҳассилини муассисаҳои таълимии ҳудуди шаҳр баҳри сазовор шудан ба стипендияи президентӣ дар ин ҳамоиш ширкат варзиданд. пеш аз оғози озмун дар саҳни муассиса масъулини бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳр вобаста ба омӯзиши илмҳои муосир, фарогирии донишҳои зарурӣ ва саъй намудани доираи ҷаҳон
ҷаҳонбинӣ ва огоҳӣ пайдо намудан аз техникаву технологияи навин суханронӣ карда, намунаи ибратпазирӣ буданро барои дигар наврасону ҷавонон талқин намуданд. Дар озмуни мазкур толибилмони болоёқати синфҳои аз 9 то 11 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳр иштирок намуда, комиссия оид ба интихоби гирандагони стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли таҳсили 2021-2022 шахсони арзандаро интихоб намуданд. Ҳадаф аз баргузории озмуни мазкур ин ҳавасмангардонӣ ва дастгирии наврасону ҷавонони лаёқатманд ва дар амал татбиқ намудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъсис додани стипендияҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, литсейҳо, гимназияҳо, омӯзишгоҳҳои касбии техникӣ ва коллеҷҳо ба ҳисоб меравад. боиси хурсандии ҷавонони шаҳри Бохтар аст ки имсол бо ташаббуси асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон تعدادی استیپندی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بلند برداشته شد و جوانان را می‌سازد که به این باوری اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت سزاوار باشند و هرچی بیشتر علم و دانش از بر نمایند. در این آزمون زیاده از 150 نفر داوطلب شرکت کرده ایستادند و از این شماره 52 نفر صاحب گیرنده استیپندی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان می‌گردند. قابل ذکر است که آزمون گیرندگان استیپندیای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سال 1998 تأسیس یافته برای 100 نفر خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و کسبی پیش بینی گردیده بود. باعث افتخار است که با اقدام‌های نجیب و سازنده پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از 1 سپتامبر سال 2021 تعداد گیرندگان استیپندیای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 400 به 3000 خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و کسبی رسانیده می‌شود. дар ноҳияи восеъ бошад даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии муаллими сол оғоз гардид. ин озмун ба хотири ҳавасманд кардани омӯзгорон ба кору масъулияти пуршарафашон роҳандозӣ гардида ҳамасола дар он ҳазорҳо нафар иштирок мекунанд. тибқи иттилои шуъбаи маорифи ноҳияи восеъ, қисми зиёди иштирокчиёни озмуни имсоларо ҷавонон ташкил медиҳанд. талабшон назаров иштирокчии ҷавони даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии муаллими сол дар ноҳияи восеъ мебошад. ӯ омӯзгори фанни физика буда бо таҷрибаи 4 солаи корӣ ба ин озмун омодагии ҷиддӣ дидааст. талабшон мегӯяд ки омӯзгорӣ касби дӯстдоштааш аст ва мақсад дорад ки дар ин самт ба қуллаҳои баланд расад. ҷавобан ба ғамхориое ки пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати мо ҷавонон зоҳир менамояд, ман ҳамчун як омӯзгори ҷавон кӯшиш менамоям ки дар тарбияи насли навра сами худро гузорам. дарси муаллим дар симхонаи лабораторӣ бо истифода аз воситаҳои аёнӣ ва гузарондани таҷриба аз иштирок ва таваҷҷӯҳ барои хонандагон ҷолибу фаҳмо гузашт. рафти машғулият, таҷрибаи пешқадам, истифода аз усулҳои фаъоли таълим, навгониҳо дар таълими фанҳои дақиқ, дониши хонандагон ва ҷиҳатҳои тарбиявии он аз ҷониби аъзоёни ҳакамони озмун ба қайд гирифта шуданд. пешвои муаззами миллат ҳамеша таъкид ба он месозанд ки маҳз тайёр кардани кадрҳои баландихтисос аз муассисаҳои таълимӣ сарчашма мегирад ва ин аст ки дар доираи омӯзиши 20 солаи фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ шуъбаи маорифи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия кӯшиш ба он медиҳад ки нисбати ин масъала мо бояд ки ҷиддӣ амал намоем. дар бисёр муассисаҳои таълимии ноҳияи восеъ бо сабаби аз нав ҷиҳозонидани синфкабинетҳо ва кабинетҳои фанҳои дақиқ хонандагон нисбат ба солҳои гузашта дониши хуби фанҳои дақиқро дорад. бо иштирок варзидан дар ин озмун талабшо умед дорад ки дар ҷанбасти он соҳиби яке аз ҷойҳои ифтихорӣ мегардад. тибқи иттилои хонаи методӣ шуъбаи маорифи ноҳияи восеъ, қисми зиёди довталабони озмуни муаллими сол имсол ҷавонон мебошанд. озмуни мазкур муддати 1 моҳ идома ёфта, ғолибон ба даври вилоятӣ роҳхат мегиранд. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид. ҳамин гуна мактабҳои санъат дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат низ фаъолияти густурда доранд ва аксари лаёқатмандони риштаҳои гуногуни санъати ҷумҳурӣ донишҳои ибтидоии худро аз ҳамин муассисаҳо мегиранд.
эълон гардидани озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман сафи касбомӯзони соҳаи санъатро дар муассисаҳои фарҳангии шаҳру ноҳияҳои қаламравии вилояти суғд афзун намудааст. ба иттилои ҳамкорони мо вобаста ба зиёд шудани талабот шароиту имкониятҳои касбомӯзӣ ҳам дар мактабҳои санъат беҳтар мегардад. хонандаи синфи чорumi мактаби санъати бачагонаи шаҳри гулистон муин раҳматов вақти холигиашро барои омӯзиши нозукиҳои касби рубобнавозӣ ва ҳофизӣ ҷудо намудааст. ӯ саривақт ба маҳфилҳо ҳозир шуда барои ба мақсадаш расидан ҷидду ҷаҳд менамояд. бино ба гуфти муин ҳоло ки дар ин муассиса устодони хуби санъат фаъолият мебаранд ба суолҳои пешомада ҷавоби мушаххас мегираду азм дорад ҳама нозукиҳои касби интихоб кардаашро аз бар намояд. ман раҳматов муин хонандаи синфи 8 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии номер 1 шаҳри гулистон мехонам. ман 4 сол шуд ки дар рубоб хондам ва мехоҳам ки дар оянда навозанда шавам ва 2 сол шудааст ки ман сарояндагиро интихоб мекунам. ман дар оянда мехоҳам ки ҳам навозанда ҳам сароянда шавам. дар ин мактаби санъат 3 шуъба рассомӣ, рақс ва мусиқӣ амал кардаву 335 нафар хонандагон дар 2 баст ба таҳсил фаро гирифта шуданд. соли 2018 бинои нави муассиса бо тарҳи наву замонавӣ бунёд гардида сафи хонандагон рӯз аз рӯз зиёд мешавад. хонандагони мактаби санъат аз 5 то 7 сол барои азбар намудани нозикиҳои ҳунари рассомӣ, рақс ва мусиқӣ таҳсил карда баъди хатми муассиса соҳиби шаҳодатнома мегарданд ки он барои идомаи таҳсилашон дар коллеҷ ё консерватория кӯмак мерасонад. ҳозир бисёртар дар ҳамин мактаби санъати мо бар синфи рассомӣ, рақс, навозандагӣ, масалан синфҳои доира, карнай, гитара, скрипка, фортепиано, рубоб, флейта, най, кларнет дар ҳамин тамоми соҳаи навозандагӣ бисёр шавқманд бисёр ҳастанд. аз синфҳои фортепиано ва скрипка аз синфи 5 қабул мекунем барои он ки онҳо 7 сол таҳсил мекунанд. синфҳои доиру карнай 5 сола ҳастанд, инҳо ҳам аз синфи 5 боло қабул мекунем. синфи рақс аз синфи 1 иҷозат ҳаст, аз синфи 1 қабул мекунем. сарояндагӣ ҳам ҳамчунин аз синфи 5 боло. хонандагони мактаби санъати ба номи шодмон алифови шаҳри бӯстон дар чорабиниҳои сатҳи шаҳриву вилоятӣ фаъолона ширкат варзида имсол дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман то ба даври вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифта пайваста барои сайқал додани ҳунарашон кӯшиш ба харҷ додаву нақша доранд ки ғолибиятро дар даври ҷумҳуриявии озмуни мазкур соҳиб шаванд. ман 4 сол инҷониб дар ҳамин мактаб кор ва фаъолият бурда истодам. дар шӯъбаи ҳунарҳои мардумӣ мо бисёр ҳунарҳоро яъне ба хонандагон таълим медиҳем, аз ҷумла кешбофӣ, кандакорӣ, кашидадӯзӣ ва дӯзандагӣ. дар мактаби мо барои хонандагон шароит муайё аст, яъне онҳо омада ба дарсҳояшон иштирок карда ҳунарҳоро омӯхта истодаанд. боз дар ин мактаби мо бисёр ҳунарҳо ҳастанд, вале мо ки ҳунарҳои мардумӣ ҳастем, мо хушбахттарин ҷавонон ҳастем ки дар ҳамин ҳунарҳо яъне ҳунарро ба кӯдакон меомӯзонем. ин ҳунар мо кӯшиш мекунем ки ҳунарҳои кешбофӣ, кашидадӯзӣ, дӯзандагӣ аз байн нараванд ва ба ҷавонон онҳоро яъне ба насли оянда онро омӯзонем. 2 сол пеш дар муассисаи мазкур агар 300 нафар хонанда таҳсил мекард, дар натиҷаи дуруст ба роҳ мондани корҳои тарғиботӣ ташвиқотӣ айни замон шумории муҳассилин то ба 500 нафар расидааст. дар ин муассиса низ таҳсил дар 2 баст ба роҳ монда шуда ба хонандагон омӯзгорони соҳибтахассус дарс медиҳанд. аз 2019 то ҳаминҷониб
تا 500 نفر نسل نورس جلب کرده شد با هنرهای گوناگون. آموزگاران جوان جلب کرده تانستیم، دعوت کردیم. در مکتب 5 شعبه وجود دارد: سازهای ملی، سازهای اروپایی، شعبه رسامی، هنرهای مردمی، شعبه آوازخوانی وجود دارند. در همین شعبه ها آموزگارانی پرتجربه اختصاصمند فعالیت میبرند. قریب که 40 نفر آموزگارای پرتجربه داریم. مکتب صنعتی به نام شادمان علیفی شهری بوستان زیاده از 50 سال این جانب فعالیت داشته و دستپروران آن در گوشه و کنار وطن عزیزمان کار و فعالیت دارند. авҷи нави бемории COVID-19 Руминияро низ ба ташвиш овардааст. дар ин кишвари аврупоӣ сокинон пандемияро бо мушкилӣ